ассалому алайкум дӯстони азиз, моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. Апа хуҳаро, модаро, бародаро, бо хоҳиши дархости шумо кӯшиш кардем ки боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат баҳри шумо пешкаш бигардонем. домои панҷэтажкаи хонаи фурӯшӣ худаш дар сеюм этаж қарор дорад. Хона 60 метри квадратияй, сехонага кадаги таппа тайёрай. ҳоҷатхона ҳамомуш ҷудо кардагиад. дӯстони азиз, ана ми рақамое ки мебинед, рақамои соҳибхона. Бо фикр накунед ки ман ягон пасредникам. Ман фақат ҳамо одамое ки занг мезананд, хона доранд, мақсад ки пешниҳод мекунанд, ман рақамои ҳамо соҳибхонаро мемонам. худтон қатъи соҳибхона гап занед. хонара 270 000 сомон меган, бо арзон мешава меган. бародаро, апа хуҳаро, модарои меҳрубон, касе ки бор дорад ба Тоҷикистон бор равон карданиянд, марҳамат ба ширкати Зафар Транс занг бизанед. ҳатман бори шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соғ саломат бурда мерасонанд. дастсафка ба шаҳри Душанбе, Тоҷикистон тамоми ҷош, Бадахшон, Ғарб, Дарвоз, Данғара, Кӯлоб, ҳамаи ҷо борои шуморо мебаранд. ҳатто ба Хуҷандам мебаранд. дӯстони азиз, бародарои меҳрубон, як чизи дигаро ногуфта намонем ки касоне ки хонаҳои фурӯшӣ доранд, мошинаҳои фурӯшӣ доранд ё ки квартира доранд, иҷора додан мехоҳанд, марҳамат ба нами рақамҳои ватсапи мо занг бизанед. ҳатман мо пешкаши мардум мегардонем. Не ки касе ки хона дора ё ки мошин дора ё квартира дора, илтимос видео кунен, роӣ кунен, сурат набоша, фақат видео боша беҳтару хубтар мешавад, баҳри мардум пешниҳод мекунем.